салом бинандагони азиз, имрӯз 5 май аст ва сархатти хабарҳост. Манзуратон аз студияи марказии радио Зудӣ дар дақиқаи баъдӣ дар баробари дигар мавзӯъҳо аз интиқоли кӯмак ба мардуми аз муноқишаи марзии зарардидаи Исфара, ҷанҷол дар парвози душанбе маскави ширкати Somon Air бар сари билет ва таъсиси гурӯҳи корӣ барои бозомӯзии нархи истифодаи нерӯи барқ дар Тоҷикистон хабар медиҳам. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода то 7 май аз боронҳои шадид ва раъду барқ дар Тоҷикистон ҳушдор додааст. Бино ба маълумоти агентии ҳавошиносии кишвар, дар ноҳияҳои назди кӯҳӣ ва кӯҳии вилояти Хатлон, ҳамчунин навоҳии тобеи марказ аз шиддати боронҳо омадани сел эҳтимол дорад. Кумита мегӯяд шоми дирӯз аз бориши зиёд дар қаламрави оби гарм ва сичароғи шаҳри Роғун сангрезӣ ба амал омада барои муддати роҳи мошингарди Ваҳдат Рашт Лахшро маҳдуд кард. Инчунин дар деҳаи Угуки ноҳияи Деваштич оби борон заминҳои кишоварзӣ ва қитъаҳои назди авлигиро зер кардааст. Шаби гузашта сел дар деҳаи Истиқлоли ноҳияи Муъминобод кӯпрукро вайрон намудааст. Корбарони озодӣ бо фиристодани навор гуфтанд ки тариқи ин пул хонандагон ба мактаб мерафтанд. Аз ин рӯ аз сокинони Тоҷикистон хоста шудааст ба хотири таъмини амнияти шахсӣ дар ин рӯзҳо аз рафтан ба шикор, ҷамъоварии ҳезум ва моҳидорӣ худдорӣ намоянд. ваз дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон ки ҳафтаи гузашта шоҳиди бархурдҳои хунин буд, ором аст. Вазорати корҳои дохилии Қирғизистон рӯзи 4 май гуфт ки дар марзи вилояти Бодканди Қирғизистон ва вилояти Суғди Тоҷикистон назорат барқарор шудааст ва воҳидҳои низомӣ аз минтақаи марзӣ берун рафтанд. Муовини вазири тандурустии Қирғизистон рӯзи сешанбе иброз дошт ки дар бархурдҳои ахир 36 шаҳрванди Қирғизистон ба ҳалокат расид, 189 нафари дигар ҷароҳат бардоштан, наздики 58 000 нафар ба манотиқи амн кӯчонида шуд. Ҷанҷол дар марзи миёни Тоҷикистону Қирғизистон 28 апрел аснои насб намудани дурбинҳои назоратӣ дар як минтақаи баҳсӣ сар зада буд. ҷониби Тоҷикистон то ҳол расман дар бораи қурбониҳо ва маҷрӯҳон маълумот надодааст. Радио Зудӣ тавонист ҳисми 18 қурбонии муноқишаро дақиқ кунад ки 10 нафарашон низомиён мебошанд. Шукурхон Насриев, раиси ҷамоати Чоркӯ, имрӯз марги боз 2 нафари дигарро тасдиқ кард. ҳамкорони мо ин хабарро пайгирӣ доранд. соҳибкорон ва афроди хайрхоҳ дар Исфара ба зарардидагони муноқишаи ахири марзии Тоҷикистону Қирғизистон дар Чоркӯ ёрии моддӣ расонданд. Маъмурияти шаҳри Исфара мегӯяд ба 8 оилаи сокинони ҳалок шуда ва 16 хонаводаи маҷрӯҳони задухурд кӯмаки ғизоӣ тақдим гардид. Дар ҳамин ҳол иҷрокунандаи сухангӯи раиси шаҳри Исфара ба Спутник Тоҷикистон гуфтааст, дар натиҷаи задухурди охири моҳи апрел дар 4 деҳоти вилояти Суғд дар умум 17 манзили сокинони назди марзи пурра ва 38 хонаи дигар қисман хароб гардид. Ба қавли Зубайдулло Шомадов, ин омор дар пайи таҳқиқи комиссияи вижа аз ҷониби ҳукумати шаҳр тартиб дода шудааст. Феълан комиссия дар ҷои ҳодиса зарари муноқишаро ҳисоб дорад. Тоҷикистон ба Туркия дар бораи вазъи марзӣ бо Қирғизистон маълумот додааст. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон мегӯяд, дар ин замина дирӯз мулоқоти муовини якуми вазорат бо сафири Туркия дар Душанбе Эмрез Заки Карягул сурат гирифт. Дар ин росто таъкид гардид, Душанбе иродаи қавии сиёсӣ дорад ки ҳамаи масъалаҳои таъини ҳудуд ва аломатгузории марз бо Қирғизистонро танҳо аз тариқи музокирот ва бар пояи тавофуқоти қаблии тарафайн ҳаллу фасл кунад. ҷаноби Карягул бо ишора ба муносибатҳои деринаи дӯстӣ ва ҳамкорӣ байни Тоҷикистону Туркия таъкид кардааст ки кишвари онҳо аз идома ёфтани музокирот байни ҳайатҳои Тоҷикистону Қирғизистон ҷонибдорӣ мекунад ва омода аст ба Тоҷикистон ва осебдидагони низои мусаллаҳона кӯмаки лозима расонад. тақдими хабарҳоро идома медиҳам. бо вуҷуди он ки мақомоти рус гуфтанд муҳоҷирони тоҷик то 15 июн ҳуқуқи қонунӣ намудани буду бошашонро дар Русия бидуни муҷозоти маъмурӣ доранд, вале худи шаҳрвандони Тоҷикистон ҳарфи дигар мегӯянд. онҳо дар тамос бо радиоозодӣ шикоят карданд, вақте барои ба расмият даровардани санадҳояшон мераванд, дар шӯъбаҳо кормандони пулис
7000 рубли русӣ ҷарима талаб мекунанд. илова бар ин дар шаҳру навоҳии русия рейдҳои густурдаи мақомоти интизомӣ дар нисбати муҳоҷирон идома дорад. дирӯз мо дар бораи он хабар дода будем ки чунин вазъият навбатпойиҳои тӯлонӣ ва бесарусомониро дар назди хадамоти Сахарова барои гирифтани патент ба вуҷуд овард. 2 рӯзи пеш мусофирони тоҷик ширкати русии уральские авиалинияро муттаҳам карданд ки бештар аз ҷои нишаст билет фурӯхтанд. ҳамин тариқ дирӯз 3 мусофири хатсайри душанбе маскави ширкати Somon Air низ ба сомонаи бомдод шикоят карданд ки ба ҷои онҳо дигаронро ба ҳавопаймо савор намуданд. шоҳидон гуфтанд чунин ҳолат боиси ҷанҷоли мусофирони ҳайронмонда дар фурудгоҳ шудааст, вале ширкати Somon Air гуфтааст аз ин моҷаро хабар надорад. ин дар ҳолест ки ба гуфтаи муштариён ҳоло ёфтани билет барои парвоз ба Русия мушкил шудааст, чун барои 2 моҳи оянда фурӯхта шуданд. дар Тоҷикистон барои бозбинии нархи истифодаи нерӯи барқ бо дастури нахуст вазири кишвар як гурӯҳи корӣ таъсис дода шудааст. хадамоти зидди инҳисорӣ мегӯяд ба ҳайати ин гурӯҳ намояндагони вазоратҳо ва ниҳодҳои зиддахл шомил шуданд. дар давоми солҳои 2010-2019 тарифаҳои истифодаи барқ барои мардуми Тоҷикистон аз 9 дирам то беш аз 22 дирам зиёд карда шуд. ба ҳисоби барқи тоҷик нархи ҳар 1 киловаттсоат барқи тавлид кардааш 28 дирам арзиш дорад, вале ба ҷои фоида зарар мебинад. Тоҷикистон бо машварат ва тавсияҳои созмонҳои байналмилалӣ аз ҷумла Бонки ҷаҳонӣ дар баробари боло бурдани нархи нерӯи барқ барои хонаводаҳое ки расман нодор эътироф шуданд бояд моҳӣ пули то 250 киловаттсоат нерӯи барқро ҷуброн кунад, аммо ин тарҳ то кунун иҷро нашудааст. гузашта аз ин солҳост сокинони Тоҷикистон дар фасли сармо аз камбуди нерӯи барқ азият мекашанд. бар пояи як гузориши ниҳодҳои иктишофии амрико ки 4 май интишор гашт баъди беруншавии нерӯҳои амрико аз афғонистон, дастовардҳои 20 соли ахир дар бахши ҳимоят аз ҳуқуқи занони афғон бо таҳдид рӯбарӯ мешаванд. шӯрои миллии иктишофии амрико ки як ниҳоди пажӯҳишгар аст менависад агар толибони афғон сари қудрат оянд, онҳо ҳуқуқи занонро маҳдуд хоҳанд кард ва пешрафти ин соҳа дар давоми 20 соли гузашта барҳам зада мешавад. ин боз як ҳушдор аз паёмади беруншавии нерӯҳои амрико аз афғонистон аст ки бо дастури президенти амрико Ҷо Байден то 11 сентябри соли равон аз хоки афғонистон берун хоҳанд шуд. дар солҳои ҳукмронии толибон, яъне аз соли 1996 то 2001 занони афғон маҳрум аз таҳсил ва асосан хонанишин буданд. моҳи гузашта толибон изҳороте пахш намуда ваъда доданд ки ба шуғли занон дар бахшҳои маориф, тандурустӣ ва иҷтимоӣ мухолифат нахоҳанд кард ба шарте ки занон ҳиҷоб пӯшанд. гузориши ҷомеаи иктишофии амрико ин ваъдаи толибонро зери шубҳа қарор додааст. Қосимҷомарт Тоқаев, президенти Қазоқистон, рӯзҳои 19 ва 20 моҳи май бо сафари расмӣ ба Душанбе меояд. дар бораи санаи сафар сухангӯи президенти Қазоқистон Берик Уали дар саҳифаи фейсбукиаш хабар додааст. ӯ дар идома навишта, зимни ин сафари расмӣ ки бо даъвати президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон анҷом мешавад, баррасии мавзӯи амнияти минтақавӣ дар меҳвар хоҳад буд. ҳамчунин ҷонибҳо рушди ҳамкориҳои ду кишвар дар арсаи сиёсӣ, тиҷоратӣ иқтисодӣ ва фарҳангиву гуманитариро матраҳ хоҳанд кард. ин дуввумин сафари Тоқаев ба Тоҷикистон дар мақоми президенти Қазоқистон мебошад. наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар минтақаи Рашт баъди корҳои ҷустуҷӯи духтарчаи 3 соларо аз кӯи камароби калон пайдо карданд. ба қавли манбаъ, хонаводаи ин кӯдак дар деҳаи шӯлаи ноҳияи Рашт машғули корҳои кишоварзӣ будааст. кӯдак аз беназоратӣ аз хайма баромада ба самти номаълум меравад. ҷустуҷӯи мустақилонаи кӯдак то нимашаб натиҷа надод ва волидони тарсхӯрда ба наҷотбахшон занг заданд. субҳи рӯзи 1 май дастаи имдодгарон баъди чанд соати ҷустуҷӯ
جستجو 1.5 کیلومتر دورتر از محل حادثه نوبالغ را پیدا کردند. تقریبا یک شبانه روز این کودک در هوای سرد کوهستان تنها بوده خوشبختانه زنده مانده است. کمیته باری دیگر به والدین یادآور می شود که بی‌مسئولیتی نسبت به سرنوشت کودک می تواند برای او فاجعه بار باشد. و حالا برایتان درباره قرب رسمی اسعار خارجی در تاجیکستان اطلاع می‌دهم. بانک ملی برای امروز 5 می نرخ $1  11 سومانی و 32 درم و 1 یورو را 13 سومانی و 61 درم تعیین کرده است. امروز 1000 روبل روسی 150 سومانی و 70 درم مقرر شده است که نسبت روز گذشته 30 درم بیشتر میباشد. بینندگان عزیز، اینجا تقدیم سرخط خبرها را به پایان میرسانم، ولی یادآور میشوم که بعد از 3 ساعت دیگر در برنامه خبری شما را منتظرم. فراموش نکنید خود را احتیاط کنید و روز خوب داشته باشید.